Озмуни ҷумҳуриявии эҷодиёти халқ Андалиб 2021 дар ноҳияи Вахш бо ширкати даҳҳо нафар ҳунармандон, санъатдӯстон дар сатҳи баланд баргузор карда шуд. Тибқи муқаррароти шартҳои пешбинишуда, иштирокчиёни озмун намоиши ҳунарҳои мардумиро ташкил намуда, пешниҳоди ҳайати ҳакамон намуданд. Дар идома иштирокчиёни озмун дар толори зебову барҳавои қасри фарҳанги ноҳия шартҳои пешбинишударо бо маҳорати баланд иҷро намуданд. Намоиши либосҳои худдухти миллӣ аз зумраи шарти дигари озмун ба ҳисоб мерафт ва гулдухтарон бо пероҳанҳои қадимаи чакан бо духти муосир ва дигар либосҳои миллӣ рӯи саҳна омаданд. Суруду тарона, навозишҳои ҷолибу шуниданиро бо завқи баланди эҷод иҷро намуданд ва ин ҳунарнамоиҳо аз ҷониби аҳли толор бо кафкӯбиҳои пурмавҷ пазироӣ шуд. Иштирокчии даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии эҷодиёти халқ Андалиб 2021 Майрамби Каримова бо маҳорати баланд ва завқи беандоза дар ин чорабинӣ ширкат варзидаву хондани суруди аларо пешниҳоди иштирокчиёни озмун гардонид. Дигар шартҳои озмун низ аз ҷониби аҳли ҳунару санъатдӯстони ноҳия моҳирона ва хело ҷолибу диданӣ иҷро карда шуд. Иштирокчии дигари озмун Сорбони Астонақул тавонист бо иҷрои яке аз созҳои мусиқӣ навохтани қонун маҳорати волои худро пешниҳоди иштирокдорон гардонад. Иҷроиши саҳна ва суруди ҳаҷвӣ низ хотирмон буд, зеро дар ин саҳна бинанда баъзе камбудиҳои ҷомеаро дар шакли ҳаҷв имкони тамошо дошт. Чуноне масъулони чорабинӣ изҳор доштанд, ба даврҳои дигари озмун омодагии ҳамаҷониба мегиранд ва кӯшиш месозанд, ки ин озмунро дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор созанд. Искандари Давлат, Нуриддин Раҷаб, ноҳияи Вахш, Ахбор.